ягон коре ҳаст ки графики озод дошта бошад. Бале ҳаст. Истед нагузаронед. Ман ба шумо мефаҳмонам. Як пешниҳоди корӣ дорем ба донишҷӯён, занҳои Хонашин ва он нафароне ки хоҳиши кор кардан доранд. Аз шумо танҳо кӯшиш, ғайрат ва вақт меравад. Шумо метавонед аз дилхоҳ гӯшаи Точикистон ва ё аз хориҷи кишвар ба ин кор ҷалб шавед. Ин чӣ кор аст? Ман ҳоло ба шумо мефаҳмонам. шумо ҳамагӣ 2 ё 4 соат вақти худро сарф мекунед ва дар як моҳ аз 2000 то 5000 сомонӣ маош мегиред. Ва ҷуз маоши моҳона ба шумо тӯҳфаҳо ва бонусҳо ҷудо карда мешавад. Ва инчунин шумо квотаҳо барои саёҳат ба дигар давлатҳо метавонед дошта бошед. дар ин кор ба шумо Апаи Барно ва Лазизҷон Маҳмадшоев кӯмак мекунанд. яъне чӣ тавр? Ба шумо тамоми дарсҳоро онлайнӣ ва ройгон мефаҳмонанд. Ногуфта намонад ки зиёда аз 1000 нафар ҳар рӯз аз ин кор маош мегиранд ва инчунин зиёда аз 80 нафар соҳиби унвони нуқрагии тиллоӣ ва бонусҳои калон шуданд. шумо низ метавонед ҳамин ҳоло зиндагии худро иваз созед. ба ин кор ба шумо Апаи Барно ва Лазизҷон Маҳмадшоев кӯмак мекунанд. Телефон ва ё ин ки рақами WhatsApp, инчунин шабакаи иҷтимоӣ дар рӯи экранҳои шумо.